Ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур аз яхши омадем ба канали мо. Имрӯз рӯзи панҷшанбе мо қарор дорем дар молбозори ноҳияи Ҷалолиддини Балхи, Колхозобод. Имрӯз бародарон навора аз буқачаҳо сар мекунем. ҳозир мегирем ака. Хоб, навора то охир тамошо кунед, якта лайк ҳатман монеду. Хоб, ҳамаи намуди молора мо навор мекунем. Ана якум буқа барои бастан қочоқ ғавз пай фарбеча 13000 сомон муомила дора. 11800 сомони бозор карда истай бародарон. 11800 сомони буқаи зард. Хоб, молои майдарам сёмка мекунем бародарон. Дина молбозори дӯстирам сёмка карда будем. Молбозори дӯстира молои майдарам сёмка карда будем. Лекин вақти монтажа хато шуда ва ё хуш нашида. Барои ҳамин навора то охир тамошо кунед. Ҳамаи намуди молора мегирем. Анаи буқаи Карпат яке аз буқои подписчикои аввали канали мо. Анаи бародар мешавад. Хоб, мана шведи тоза. Нархиш чанд? 13? 13000 сомон муомила дора. 11.5 да надода истай бародарон. 11500 сомон да. Ина бародарон ё охир нашида нархошон 3 киловатта алюминий 3500 хати дастафкашай, 4 киловатта алюминий 3700, 3 киловатта меди 3900 сомони ҳамаш хати дастафкашай бародарон. Ба резино дастафкаш хати 950 сомон донашай, бе дастафка боша хитон барен 900 сомони донаш бародарон. Крайникша вақти гарнумзанида нем басаям хато ина кашида стояди. Ина исуда қопчавон дегам, ҷои қопчамони аст. Ба ҳузур ҳозир қабзане бо бироварда нишон метим бародар. Ина бародарон бировардагиш мана. Ина бинед. Ин размера бинед чиқа зур кадаги. Нафисасе. Мана бародарон. Алҳамдулиллоҳ шумо тобе. Мана. 100%. Ина бародарон ранг сабуз кардаги. Бародарон ина кунҷора пафтеста бинед. Бародарон ина бо буқачаҳо. Дутта буқача миёндароз кушу базеб сиёҳ карпато 13000 ян муомила дорад бародарон. 13 муомила. Бозор чанд кадака? 12 ишакадай, 10.5 ба ишакадай бародарон. Марҳамат. Ҷабо гусалово будааст. Ино чанди буда яка? 67. ҳамаш буқача? ҳамаш буқача, буқачаи майда. 67, 6700 сомониян муомила дора. Ҳамиша чанд кадака? 58 ишакадагия. Иша чи? 62, 63. Ана ду тара боша 57, яъни 5700 ва ёша 6200, 6300 бозор кардаист, не сиёҳчарам. Не бародарон. Ана бародарон буқачаҳои зур даромада, буқачаҳои базеб 11000 сомон муомила дора. 10300 бозор карда истай бародарон. 10300 буқачаҳои миёндароз. Зина бозори чоршанбе да буд ку амраҳи ҳамино айда ино 10300 карда истай мега бозор. Даҳни мазор буқача. Буқа барои
бастан ҳам мешавад майдатар будай 10,000 муомила бозор чанд кард бозор 9,000 сомон бозор кардаист бародарон марҳамат на қафошам бинед 9,000 рона бозор кардаист о бародарон ина гови ҷӯшҳои бегусола гусолаш думриза шудаю бечора мурдай гусолаш бародарон ҳоз бегусола нархи гов 17,000 сомонӣ муомила дорад 100 кам 16 сац мушкам 16,000 сомон яъне 15,900 сомонӣ бозор карда ана чорчош гусолаш мурдай бечора яки гусолаш хеле беҳад зур буд мега хай мутаассифона мурдай насиби тақдир буда 2 рӯза шуда мурдай сути қанча буна 5-6 сути сар бега 5-6 литр шир дошта гусола чанд каседа маҳфулай марҳамат бур карпата буда хӯрдан саломатишта кафолат мега телефон номер 91 901 979 82 55 11 адрес гулистон чанд гулистон 5 марҳамат харидоро боша занг бизанед о бародарон ина якта дига гови гусаладори ёш якум гусолаш мода ина сипсия 16,000 сомон очобача муомила дора саҳар бига 5-6 та гуфтеста ами 4-5 та бутиям гапи калуна бародарон буни бозар нечи қилdi то 15,000 пурсидеста бародарон то 15 и баланча авайда поёнам пурсидеста то 15 кардаиста бозор сир қанча 23,000 сомон гови гусаладор қати буқачаш шира буқачаш бақувват будай ана буқачаш базе будай ира бародарон 23,000 сомони очабача 8 литр шир дошта бародарон вали бозор нарх накарда ишам 23,000 сомон очабача вали нарх накарда ира бачаш оно ҷинча будааст модар о бародарон ина ҷа буқачаҳои россия омадааст пародаи грейфорд байнаи сияҳча гибридо будааст ҳамаш чиай буқачаҳои подсоски нав ай шир биромадаги бародарон сирхалай нахе ятита сияҳу шаст микки маус меган ай 12,000 сомон сар мешидай бародарон ай 12 сар мешава то 13,5 боз ҳам муомила дорад сияҳошон зур буда хай сурхо ҳама медонад грейфорд зуран ҳамаш ай 12 то 13,5 муомила ҳаст инҷа ман ялта сияҳош маъқул шуд неки зур буда молои россия буда ҳамаш 4 та 11 бародарон пешин молои майда омадем 4 та қушхор савдо шуда ина 3 та шай 4-нчиси қайси сарима ана чормуш якта ана 3 та ҳамаги 4 та савдо шуда 11,000 сомон 4 та 16 тақсим мекунем мебирояд нархиш инҷа бо баро будааст подаи баро
айлық омадаги 2400 ай бародаро муомила дора. Хоб чанди рафтаста мегин? Хоб ай нархи гуфтагиш 250-300 сум поён бародаро. 200 сум 250 сум то 300 сум ай нархи гуфтагиш поён савдо мешаванд. Амино. Нархи аниқиш меброяд. Мана. Ҳамаш қушқорча. Қушқора ҳамаш? Мана гап нест бародаро. Я бо 5 та барра савдо шуда бародаро. Хоб 10 сумш кам 2000, 10 сумш кам 2000 сомонӣ. 5 сар, ҳар 5 та шам қушқора. Чен ҳами барра бародаро. Нархҳои аниқ, моли майда ҳозир сезони барра қушқора. Айлоқ омадеста. Гирифтани бошем, ҳозир бигирем. Иҷа бо ина баррачо буда. Чанди буда додар? 1700 муомила. Қушқора ҳамаш? Мана. 1700 муомила. Мо алафтур. Чанди кал бозор? 1400 мана. Хоб ина. Барачои чиваланг будааст. Ай 6 моҳ гузаштаги якта дута модашам буда, аксариятиш нар буда. Чанди гуфтия? 1200? Чинда гирифтана? 1200 муомила дора бародаро. Марҳамат. Идуташ батким савдо шудагия. Чиваланг антидавления.